дуруд шунавандагони азиз, ин барномаи роҳатбар аст дар мавҷи 107 FM радиои Азия плюс. Ман Фирдавси Каримзод ва имрӯз албатта чун ҳамешагӣ меҳмони нав даъват кардаем ба барнома. Меҳмони барномаи имрӯзаи мо ҳунарпешаи маъруф шинохта аз YouTube сериалҳои Ишқ бул душанбе ва Кунун хусури ман. Меҳмони барномаи имрӯзаи мо Мариам Алимзода, хуш омадед ба барнома. Саломат бошед. Ташаккур зиёд. Ташаккур мегӯем ба шумо ки албатта даъвати моро қабул кардед ва меҳмони имрӯзаи барномаи мо ҳастед ва дар маҷмӯъ ман суолҳоямон бениҳоят зиёд ҳастанд. Хушҳол ҳастем ки ба барнома омадед. Ҳар яке онҳоро ҳатман аз шумо пурсод мешавем. Ва Мариам, шурӯъ мекардем, чун шуморо дар ҳамон дар филмҳо мебинем. Номи аслии шумо Мариам Алимзода аст, агар хато накунам. Ҳамин тавр нест? Номи аслии ман фикр кардам ки ман барои шумо пеш аз даъвати барнома гуфта будам ки номи аслии ман Зебо аст. Саломат бошед. Номи шумо Зебо аст. Акнун ҳамаи номҳо Зебо ҳастанд ва номи Мариам ҳам Зебо аст, не? Ман на ин ки номам Зебо, ман худам Зебо ҳастам. Воқеан ҳам салом бошед. Яъне дар маҷмӯъ ному насаби шумо Зебо, насаб Алимшоева беҳтарин. Ва хоҳиш мекунем ба баландгӯ як наздиктар бошед. Ташаккур зиёд. Ва он чизе ки боз шумо пурсидан мехостем, яъне чаро номи Зеборо ба Мариам дар филмҳо иваз кардед? Рости гап, ман нома зиёд дӯст медорам, ба хотире ки ин номи Зебо ҳар касам наметавонад дошта бошад. Дуруст. Мисол ман номи ман Фирдавс аст. Ман номи худро Зебо карда наметавонам, чун номи ман Фирдавс аст. Ман рости гап ҳамин номи Марьяма ман зиёд дӯст медорам ва вақте ки ман пеҷи инстаграми, яъне страничкаи инстаграме ки фейсбук кушода будам ба номи Марьям, баъд мухлисо ҳама ба номи Марьям шинохта карданд. Дигар намешуд ки ин исма ман иваз кунам. Яъне танҳо саҳифаи инстаграми худро бо номи Марьям кушодед? Бале. Ҳамин қадар? Бале. Вау, бисёр аҷоиб. Танҳо бо номи худро дар инстаграм гузоштан, ҳамин тавр яъне номи худро маъруф кардед. Бисёр хуб. Кай баъдан инстаграми худро ба номи Зебо бармегардонед? бовар кунен, як бор ман иваз кардам, Зебо Алимзода карда будам. баъдаш чандта дӯсто чиз кардан, навистан, дайр ки ба навистан ки илтимос ҳамун номи пешинатамон Мариам Алимзода беҳтар аст. Яъне ҳамин тавр шумо аз номи аслии худ маҳрум гаштед? вале дӯсто зиёд медонанд ки албатта медонам, ман пинҳон намекунам ки номи ман Зебо аст. Ма ба дӯсто ҳама медонанд ки зиёд дӯстои наздики ман медонанд ки ин мара Зебо мегӯянд. ҳеҷ кас мара Мариам наметавона гуфтан. Фаҳмо, ташаккур. Чунин акнун мегузарем албатта ба каме дар мавриди аъзоёни оила суҳбат мекунем. Албатта аъзоёни оила иваз кардани номатонро дар сериал чӣ тавр қабул кардан ва дар маҷмӯъ дар Инстаграм ҳам чӣ тавр қабул кардан? Бисёр саволи ҷолиб. Албатта ки хонаводаи ман ин чиза зиёд дӯст намедоранд ки дар Инстаграм ё ки дар Фейсбук номи ман Мариам ҳаст. И бисёр барои вай чизи ҷолиб, вау, ки чаро ту чандин бор савол додан ки одамои наздик аъзои хонавода савол кардан ки чаро номта Мариам мондагӣ ҳастӣ. Зиёд рости гап дӯст намедоранд ки чандин маротиба гуфтан ки иваз кун. Хусусан ки падар ман яъне аъзоёни оила албатта. Ман хоҳарома дар назар дорам. Бале. Ташаккур мегӯем ва мехостем каме дар мавриди ман яъне маълумоти олии шумо дар куҷо таҳсил кардаед, дар кадом донишгоҳ хондаед, таҳсил кардаед, инро фаҳмидан мехостем. Рости гап, ман донишгоҳи давлатии миллии Тоҷикистон хатм кардам. Дар кадом ихтисос? Ман иқтисодчӣ тамом кардагим. Кадом сол? Ман соли 2012 тамом кардагим. Фаҳмо, бисёр хуб. лекин ягон бор ба ин ихтисосам ман кор кардагӣ нестам. Ба монанди ман, шунавандагони азиз. Бале. Ман ҳам албатта иқтисодчӣ кор накардам ва албатта чӣ сабаб гашт, яъне ки албатта ба синаморо овардед? албатта ки ман аз аввал мехостам ки ҳунарманд шавам. хонавода ҳеҷ қабул карда натонистанд ки дар авлоди мо ҳама столнишин ҳастану ҳунарманд дар хонаводаи мо не ягон кас раққос будасту, не ягон ҳовозхон. гирем ки маҷбур дохилам кардан ки ту бояд ҳамин чиза хон. ки ман ҳамеша гапи хонаводарам мегирифтам. ва рафте таҳсил кардед? албатта ки бале, таҳсил кардам, лекин билохира чизе ки мехостум ҳамун чизи
мечта. орзу ҳавас ният амун он чизе ҳавасе ки буд ки ман дар кӯдакиам доштам, албатта ҳамун чиз амалӣ шуд. саломат бошед. Ҳатто ба таҷрибаомӯзӣ ҳам нарафтед? Яъне ба бонк бошад, шояд ба шӯъбаи муҳосибот ягон корхона? ҳеҷ вақт нарафтам ягон ҷой. Албатта ки даъватҳо аз тарафи шиносо шуда буд чандин маротиба. албатта ки вақти ман донишгоҳ мехондам, ман таҳсилотам бад набуд, ман зиёд хуб мехондам. Бале. Ташаккур. Мехостам каме дар мавриди реҷаи рӯзи шумо маълумот бигирем. Вау, бисёр чизи ҷолиб. Ман куллан агар бигирем, ман зиёдтар шабзиндадор ҳастам. Ман шаб тамоман хоб намекунам. Шояд агар гирем то соати 5-6 саҳарам, агар ман бедор ҳастам. Чӣ кор мекунед? Бо иҷодиёт машғул ҳастед? Ман зиёд вақтҳо мешавад ки дар сёмка ҳастам, ё ки ман филм тамошо мекунам, ё ки ҳамн хонада ҳастам. зиёд ягон ҷоам берун гем ки намеравам ягон ҷо. ё ки дӯстома хона даъват мекунам, мешинем, дугона овқатӣ мешинем, суҳбат мекунем, вақта хуш мегзаронем. Мумкин аст ки Зебо ё ин ки Мариям дӯстдори меҳмонон аст? Зиёд вақтҳо мешавад ки дугонаро файрод мекунем, даъват мекунем, мешинем, ҳамсуҳбат мешавем ки вақта хуш гузаронем. дар муддати рӯз агар ман ягон кор надошта бошам, сёмка надошта бошам, ман хоб мекунам. кадом рӯзҳо бароятон рӯзҳои мушкилтарин ҳисобида мешаванд? рости гап, ман ҳамаи рӯз барои ман роҳат аст. Ман ягон рӯзи мушкил надорам, ҳис намекунам. Яъне ҳамаш бароятон рӯзҳои якхел аст? Албатта. Не, ман дар назар дорам шояд рӯзҳое ки албатта сабт зиёд аст ба наворгирӣ дар филмҳо, дар клипҳо, дар ҳеҷ вақт рости гап ягон вақт не мушкилӣ дидам дар ягон рӯз, не барои ман сахт гузаштагӣ. фаҳмо, беҳтарин. бисёр шахси хушбахт ҳастед, росте. чӣ хел аз ихтисоси худ, аз ҳамон як ихтисоси иқтисодчӣ ба синаморо овардед? Чӣ сабаб гашт? Кӣ даъват кард? албатта ки он чизе ки ман аз унвони кӯдакӣ дӯст доштам, ҳар инсоне ки чизе ки дар дилаш ҷо дорад, як вақт ба он чиз амалӣ мегардад. фаҳмо. ман аз кӯдакӣ мехостам ки ҳунарманд шавам. саломат бошед. Кӣ сабаб гашт барои ин кор? Яъне шояд дӯстон даъват кардан? рости гап, ман аввалин бор аз тарафи режиссёр Музаффар Шодиев, албатта он каса мешиносен шумо. Албатта. ба филми Осӣ даъват шуда будам. аввалин ки филме ки ман бозӣ карда будам, филми Осӣ буд. он ҷо ҳам қаҳрамони манфӣ? албатта, ман тамоми филме ки бозӣ кардагим, я 6-7 то филм ки бозӣ кардагим, ҳамаш манфӣ. фаҳмо, саломат бошед. албатта дар мавриди қаҳрамонҳои манфию хуб мо ҳоло бармегардем. ғайри фаъолияти ҳунарпеша боз ба кадом корҳо машғулед? шояд ягон фаъолияти соҳибкорӣ ҳам доред, мо намедонем. албатта не. дигар шуғулҳоятон кадом аст? Тамоман дигар ягон фаъолияти дигар надоред? ягон фаъолияти дигар надорам. ташаккур. барои дар филмҳо иштирок кардан наздикон, яъне хоҳарон, бародарон ва умуман шахсоне ки албатта дар авлоди шумо ҳастанд, шуморо медонанд, мешиносанд, чизе намегӯянд ки Мариям ё ин ки Зебо дар филмҳо бозӣ кардан хуб нест ё ин ки хуб аст? чӣ мегӯянд? рости гап, аввал баъди хат намудани мактаби миёна хонавода ҳеҷ розӣ набуданд. баъд донишгоҳ хондаму хат кардаму тамом кардам. он вақт дигар ман мустақил шудам. дигар касе ба ман чизе гуфта наметавонист ки мисол накуни ин кор кори бад аст. албатта хонавода маро медонанд ки ман чӣ хели инсон ҳастам. фаҳмо. ташаккур. ва акнун як масъалаи дигарро ман пурсидан мехостам. аз касби ҳунарпеша интихоб кардан пушаймон нашудед? пушаймон нестед? ҳеҷ вақт пушаймон нашуда будам. фаҳмо. як масъалаи дигаре ки албатта хусусан маро зиёд ташвиш медиҳад, чаро вақтҳои охир дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол нестед? рости гап, ай тарафи чандта режиссёри филм даъват шудагӣ будам. ҳар филм рости гап қабул намекунам ки нақш офарам. танҳо ба коргардон менигаред, ба феҳристи ҳунармандони даъватшуда? рости гап, агар аз тарафи ягон режиссёр барои ман пешниҳоди филм мешавад, аввалин
саволи ман ҳамин аст ки мисол ман бояд шиносам ки режиссёр ки ҳасту ҳунармандо ки ҳастанд дар он филм ки нақш меофарад. ин барои ман бисёр чизи муҳим аст. масъалаи буҷаро нигоҳ намекунед? шояд дар он ҷо ҳаққи қалам ба истилоҳ гонорари хуб медиҳанд. рости гап ягон бор савол накардам. аввалин саволи ман ин нест ки мисол унҷа чанд қадар пул метиҳанд, маблағаш чанд қадар аст. ҳеҷ вақт савол надодам. бисёр аҷиб. Инҷо шунаванда ба мо менависад, саволам чунин мебошад, мегӯяд ӯ шумо чӣ гуна ба нақш омода мешавед? оё шумо усулҳои худро барои ба ҳолати мувозинат овардани худ доред? шумо кадом нақшҳоро бозӣ кардан мехоҳед? оё шумо актрисаи ҳамаҷониба ҳастед ё не? ана чунин суол аз шунавандаи мо. биёед ба қисматҳо ҷудо мекунем ин суолро. саволи аввал, шумо чӣ гуна ба нақш омода мешавед? оё шумо усулҳои худро барои ба ҳолатҳои мувозинат доред ё не? чӣ тавр омода мешавед барои филмҳо? албатта ки пеш аз сёмка, ҳар як сёмкае ки мисол рӯзаш муайян мешавад, албатта ки ман омода мешавам аз тамоми кори шахсие ки дорам ё ки дар ӯ ҳолати ҳаёте ки ҳастам, аз он тамоман берун мешавам ва хидмат барои сёмка омода мекунам. худро дар як олами дигар эҳсос мекунед? бале. фаҳмо. ташаккури зиёд мегӯем ва идома медиҳем инҷо. кадом нақшҳоро бозӣ кардан мехоҳед ва умуман актрисаи ҳамаҷониба худро меҳисобед ё не? инро шунаванда мепурсад. рости гап актёр бояд аз удаи ҳамаи рол барояд бояд. ма дар умум агар гирем, ман зиёдтар ролҳои негатив бозӣ кардагим. ма боварӣ дорам ки ман аз дигар ролҳоам, аз удаи дигар ролҳоам баромада метавонам. аз удаи дигар нақшҳоам баромада метавонам. албатта. фаҳмо. инро албатта имрӯз мо дар эксперименти худ месанҷем. ва дӯстони азиз, инҷо шунавандаи навбати берӯз ба мо менависад, мегӯяд салом, оё шудааст чунин ҳолате ки бо касе дар вақти наворгирӣ ҷанг карда бошед? инҷо якчанд калимаи дигар ҳам навиштанд, ман онҳоро ростӣ нафаҳмидам, вале ба фикрам гап сари муноқишаи шумо бо албатта аҳли гурӯҳи сабт, коргардон, наворбардор, коргардони овоз бошад ба фикрам. рости гап ҳеҷ вақт дар иққа муддате ки ман дар филму филмсозӣ кор мекунам, ҳеҷ вақт ба ягон кас, не ба ҳунарманду, не ба директори филм ё ки ба оператори филм ҳеҷ вақт муносибати бад накардем ба ҳамдигар. ҳамеша иттифоқ будагем, ҳамдигарро ҳурмату эҳтиром мекунем. албатта дуруст, ҳеҷ вақт ба касе ҷанг накардам. ва ҳатто илова ба суханҳои шумо, ман ба шунавандагон, ба бинандагони ман шабакаи ютуби Азия Плюс ман мегӯям ки берун аз саҳна низ Мариам бисёр шахси хуб аст. ин аллакай як маълумоти пинҳонӣ аст барои шумо. ва умуман бисёр як масъалаи хуб, мавзӯи хубро мо инҷо матраҳ кардем. бадбинии мухлисон ё ин ки ба истилоҳи англисӣ hate. ба hate чӣ тавр шумо дар шабакаҳои иҷтимоӣ мубориза мебаред ва умуман дар ҳаёт чӣ тавр яъне кор мекунед? рости гап зиёд мухлисон ҳамеша барои ман дар ҳамин страничкаи саҳифаи инстаграмӣ барои ман менависанд ки мо аз ҳамин филми ишқ пул душанбе зиёд бадо дидем. мисол нақши бисёр безеб буд. бисёр вақти савол ҷавоб мекунам. ҳамеша фикр кунам ки ай 20 кас зиёд менависанд ки бадат мебинем, ҳарчи гапҳои қабеҳ мезананд. ҳеҷ ман аҳамият наметиҳам. рости гап нороҳатам намешавам. раҳмат, саломат бошанд. ҳамиқа гап мегӯям. не, ман як масъалаи дигарро фаҳмидан мехостам. ин барои шумо магар хурсандӣ нест ки ин чӣ қадар шумо хуб бозӣ кардед ки албатта шуморо, яъне ин ҷо акнун ин баҳои хуб, баҳои баланд гузоштан аст ба албатта фаъолияти ҳунарпешагии шумо, ба корномаи касбии шумост. инро ин тавр қабул намекунед? рости гап ҳеҷ ман нафаҳмидам ки бадбинии мухлисову мардуму, яъне ҳатто карда гӯям шояд ягон дӯстои наздикам шояд бад бинанд. ҳеҷ ман нафаҳмидам ки дар чӣ ҳаст. ин дар сари ман ҳамеша савол аст. не фаҳмо, не, инҷо масъалаи хубиро дидан лозим аст ки нақши шумо нақши манфӣ буд. вақте ки нақши манфиро хуб бозӣ мекунанд, мухлисон албатта бад мебинанд. ман инро дар назар дорам. чунин андеша накардед? шояд аз удаи рол баромада бошам ки зиёд бадбинӣ мекунам. ман ҳаминро дар назар дорам. албатта. саломат бошед. яъне минбаъд чунин андеша кардан лозим аст дар мавриди чунин нақшҳо. ва медонед, инҷо акнун аз инстаграми шумо дидан мумкин аст ки шумо то ҷое зиёд сафар мекунед. рости гап, ман сафара зиёд дӯст медорам. ман ҳамеша дар сафар ҳастам.
ман аз ин чиз лаззат мебарам, энерҷӣ мегирам ин чиз. Агар ман сафар накунам, шояд фикр мекунам ки ман ягон чизма гум кардагим. фаҳмо. Ба сафар танҳо меравед? Рости гап, зиёди вақтҳо ман танҳо меравам. Бале. фаҳмо. Барои ба сафар рафтан ки кӯмак мекунад ва ё шояд сарпарастӣ мекунад? Агар махфӣ набошад. Ана инаша ман ҷавоб дода наметавонам. фаҳмо. Албатта ин ҳаққи шумост, посух гуфтан ё ки посух нагуфтан. Акнун мегузарем ба соли навбатӣ. Ман орзуи бозидани ягон нақши махсусро доред, ки албатта омода шуда истодаед ҳоло? Албатта. Ин кадом нақш аст? Рости гап, дар план, яъне дар нақша ҳаст ки ман дар як филме, ина ман ҳамчун як секрет аст. Ман наметавонам ин чиза ифшо кунам барои мухлисон ё ки барои дигарро гуфта аммо метавонед наметавонам. аз дурӣ бигӯед ки мо шояд пай хас мебарем ва ҳамин тавр албатта бинандагони мо дар шабакаи ютуби Азия Плюс. Шояд дар оянда албатта дар нақша ҳаст, дар як роли, дар нақши муҳим. Инам қаҳрамони бозӣ манфӣ аст? мекунам. Инам қаҳрамони манфӣ аст? Не, Тамоман? инҷа қаҳрамони мусбат бозӣ мекунам албатта. Саломат бошед, ин хуб аст. Ва Ташаккур. Ба назари ман шумо бештар нақшҳои манфӣ бозӣ мекунед ва образи духтари такаббурро мебозед бештар. бале. Намеҳаросед ки ғуломи ҳамин образ боқӣ мемонед? Не, Тамоман? тамоман. Саломат бошед. Ва акнун медонед чӣ? Барои он ки коргардонҳо бори дигар аз як диди нав шуморо, яъне таваҷҷӯҳ кунанд ба шумо ниқтараш, мо ҳоло чунин як эксперимент мекунем. Образҳоро ман ба шумо мегӯям, шумо дар навбати худ ин образро бозӣ мекунед. Омода ҳастед? Вау. Албатта ҳаракат мекунам. тамошобинони азиз, дар мавҷи 107 FM озмоиш ва эксперимент бо Мариам Алимзода шурӯъ мегардад. Образи якум. Омода ҳастед? Албатта. Хушдомани хуб. омодагии ҷиддӣ, одами ганда метавонад роли хуба бозӣ кардан? акнун инро ман намедонам. Ба ҳамин хотир мо ҳоло мебинем инро. ҳатто оҳангро камтар, пасттар мекунам барои қулайт будан барои шумо. духтарҷон, чӣ қадар нороҳат ҳастӣ? вақтҳои охир ман ҳамеша мебинам та бисёр озурдаҳол ҳастӣ. чӣ шудасту ба духтарам? ё ки бачаам туро ягон чӣ нороҳат мекунад? чизе шуда бошад барои ман гап зан. ман ҳамчун модарат ҳастам. ту фарзанди ҳамин хонавода ҳастӣ, духтарҷон. аллакай бовар кардем, воқеан ҳам хуб, беҳтарин. ва образи навбатиро медонед кадом аст? Не, сюрприз аст ба фикрам аз тарафи шумо. шояд ҳамин тавр бошад, хушдомани золим. Вау. метавонед? албатта ҳаракат мекунам ки тавонам. биёед. ҳа, келин, куҷое тарафтисти? ман чандин бор гуфтам та ки бе пурсиши ман аз дари хона пота берун намон. дару хонара тоза кардӣ? ту ягон корай дастат намебиёд. ман намедонам ки ҳамун бачаи ман кур шуда бошад ки тура ба занӣ гирифтааст. иққа духтарои хуб мондагӣ, ман ҳамин туи нодар кора келин кардам. аз рӯзе ки ту келини ҳамин хонавода шудӣ, ин хона оромиша аз даст додааст. ман бояд ҳар чӣ зудтар туро аз ҳамин хона дафт кунам, ки соята набинам дар ҳамин хона. дӯстони азиз, ба фикрам кифоя аст. Аллакай бовар мекунем. Ман намедонам ин образи ҳамон хушдомани золим буд ки ба келин муроҷиат мекард ё ин ки он чизе ки Мариам дар мавриди ман гуфтан мехост аллакай гуфт ва он ҳам аз имконият истифода бурд. Аммо ба ҳар нав аҳсан, беҳтарин. Ман қарсак мезанам, каф мекубем. Воқеан ҳам бисёр хуб буд. Ва образи навбатӣ, келини хуб. Акнун баръакс. холаҷон, авқот тайёр кардам, ягон чӣ мехоҳем хӯрем? ман ҳамаи чизи хонаро омода кардагим, хонаро тоза кардам, авқот тайёр кардам. холаҷон,
шумо иҷоза метиҳед ки ман имрӯз хонаи хоҳарам равам? беҳтарин ташаккур, бисёр хуб буд, сипос. Ва медонед чӣ, мо келини золимро тамошо намекунем ҳоло, барое ки ман боварӣ дорам ки келини золимро ҳам хуб бозӣ мекунед ва образи модари хубро ҳам аз шумо намепурсам. биёед чунин муколамаи келини хуб ва хушдомани золим бошад. аввал муроҷиати келини хуб ва сипас посухи хушдомани золим. омода ҳастед? албатта ҳаракат мекунам. барои ман ҷолиб аст. ман бояд бо худ айнакҳои 3D ва попкорн меовардам, аммо ҳамин тавр тамошо мекунам бидуни онҳо. марҳамат. холаҷон, бачаи ман касал шудааст. ман метавонам ки кӯдака бурда ба духтур нишон диҳам? гӯш кун келин, ту бо айкай боз шудааст ки кӯдака духтур ба худат бурда нишон метиҳӣ? ту ҳеҷ кор ай дастат намебиёд. ман кӯдака худам мебарам. кори худата кун. акнун боз келини хуб. ман чӣ кор кардам? ман ки ягон кори ганда накардам. ман танҳо мехоҳам ки кӯдакам бурда духтур ба нишон метиҳам. посухи хушдомани золим. ин кӯдак падар дорад. ва инҷо албатта баъд аз оне ки мо эксперименти мо озмоиши мо ба анҷом расид, дар анҷоми барнома таманниёти шуморо ба шунавандагон фаҳмидан мехостем. саломат бошед. ташаккури зиёд. ман барои тамоми тамошобинон, тамоми шунавандагон рӯзи бобарор вақти хуш мехоҳам. ташаккури зиёд, сипос. саломат бошед. аммо ин анҷоми барнома нест. шуморо блиц солҳо интизор ҳастанд. ба баландгӯяк наздик биёед, мо солҳоро пурсон мешавем. омода ҳастед? марҳамат. суоли аввалини мо чунин аст. рафтем. шумо танҳо ҳа ё не гуфтан метавонед. қаблан бори дигар такрор мекунам. ҳа ё не, дигар ҷавоб нест. омода ҳастед? рафтем. албатта. духтарони зебо бо рӯбучини хона машғул мешаванд? албатта, чаро не? наздикон мегӯянд ки касбатро иваз кун? ҳеҷ вақт нашунидам. дар як моҳ 20 маротиба хӯрок аз тарабхона фармоиш медиҳед? вақтҳои охир не. парҳезӣ ё ба истилоҳ диета доред? ҳеҷ вақт не. баъди дар саҳна бо як ҳунарманд бозӣ кардан меҳру муҳаббат нисбати ӯ эҳсос мекунед? ҳеҷ вақт накардам. кӯдаконро тез тез бо тӯҳфаҳо хурсанд мекунед? албатта, зиёд аз ҳама шуғли дӯстдоштаи ман ҳамин аст. саломат бошед. нақшаи сафар ба кишварҳои африқо доред? не. акнун сафар карданро дӯст доштан он аст ки ба ҳамаи давлатҳо сафар кардан, на танҳо минтақа ё ки материкҳоро ба қитъаҳо қораҳоро алоҳида интихоб кардан. рости гап, ман сафар кардан зиёд дӯст медорам, лекин аммо ба африқо не. африқо не, ба хотире ки зиёд ҳавош гарм асту, зиёд ҷои фикр кунам ки зиёд ҷои тамизу ҳавош тоза несту. ман ин хеле ҷоро агар бинам камтар ифлос бошад, ман ба фикрам касал мешавам ё ки депрессия мешавам. фаҳмо. акнун ин фикри шахсии шумост. ташаккури зиёд мегӯем ки меҳмони барномаи мо гаштед ва ман қабул кардани даъвати мо меинбад албатта дарҳои радиои Азия Плюс барои шумо боз ҳастанд. сипос мегӯям барои иштирок дар барнома. муваффақият барои шумо хоҳонем. ва инҷо дӯстони азиз, барномаи роҳатбар ба анҷом мерасад. хотиррасон мекунем ки меҳмони барномаи имрӯзаи мо Мариям Алимзода буданд, ҳунарпешаи маъруфу шинохта, ва ҳатман интизор мешавем шуморо дар нашрҳои минбаъдаи барномаи роҳатбар. ва ба шунавандагон хайр мегӯем. албатта пагоҳ. саломат бошед. ташаккури зиёд. сипоси беандоза. ташаккур. хайр.